ассалому алайкум дӯстони азизи дуру наздикам. Имрӯза пахши мустақимро иншааллоҳ шурӯъ мекунем. Моҳи шарифам омадан. Аз худованд умед дорем, ки рӯзаю намозҳое ки дар ин моҳи муборак мо мегирем, худованд ба даргоҳаш қабул кунад ва ҳар яки мо ниятҳомо соф бошад аз барои худо ва кӯшиш кунем, ки дар ин моҳи муборак бисёр корҳои хайру саховат кунем, ба дасти якдигарро бигирем, хусусан дар муҳоҷират дасти якдигарро бигирем, барои чӣ ки одаму ноодам будани шахсиятро шумо дар муҳоҷират мебинед. Бисёриҳо мегӯянд, ки хай инҷа Москав аст ё инҷа фалон ҷо ҳаст, дар ин ҷо ба қабле ки дар ин ҷо ягон кори зиште кунӣ, ягон ҳеҷ гапе нест. Ин гап аслан нодуруст аст. Инсони хуб ҳамавақт дар ҳама ҷо фикр мекунам, ки инсони хуб мемонад. Бародарон, марҳамат, он рақамҳое ки дар экранҳои худ шумо дида истодаед фаъол шуданд. Ҳам тариқи WhatsApp, ҳам тариқи телефонӣ метавонед, ки занг бизанед ва суолҳои ҳуқуқии худ ҷавоби худро бигиред. Фақат илтимос, бародарон, нанависед, барои чӣ ки боз бо навиштана сар кардаам. Хубтараш ки занг бизанед. Занг занед, то ҳамун суоли шуморо ҳамагон бифаҳманд. То суолҳои шуморо ҳамагон бифаҳманд, барои ҳама мисол гуфти гапҳо яст нашавад. имрӯз шояд ки камтар кӯтоҳ кунем, зеро ки соати 9 таробеҳи мо сар мешавад. Таробеҳ рафтан дар кор. Барои ҳар қадар тавонед мисол занг занед. Бародароне ки салом нависанд, он дӯстоне ки салом нависанд, ба ҳамаи саломҳои шумо ва алайкум ассалом. худованд аз мо ва шумо Мансурҷон қабул кунад дуои санои моро. Ба аксарият маъқул аст, ки мисол чӣ кунӣ, фақат дар бораи ҳукумат гапзанӣ, дар бораи сиёсат гапзанӣ хеле шавқовар мешавад, лайкҳоям бисёр мешавад ва дидорҳоям бисёр мешавад ва якдигар ҳам тақсимам бисёр мекунанд. Лекин мо ки дар муҳоҷират ҳастем, камтарак аз аввал проблемаи худамонро ҳал кунем, баъд ба дигар проблемаҳо гузарем ҳам мешавад. Алло. Ассалому алайкум ака. Ва алайкум ассалом. Хубед ака? Ташаккур. Ака бахтиворем? Бале. Ака бахтивор, як савол дорам. Хоб. Ман документ спордим да РДП. Дина 2 моҳ шуда буд, дина рафтам гирифтани РДП-ра. Баъд документҳои мара кофтан, мара чӣ кадан? Як контакт Файруз муслимов Файруз кадан. Мара мехонамш. Ухади уведомление ай чеки мара 25 август чек кардагам. Запрет до 2024. барои чӣ хеле кардаям? Анабира барои ки розига ба хеле чӣ нестам, накардам ин кора. Яҷода шоҳид вори будам, тамошо кардам, ҷамъ шуда буд, я бача туҷиб ҳадия калада омадан марам печонданд. Барои ки дигар сарм сиёҳ. Уҷа будам хулиганство штраф мекардам, ман дарак надоштам. Баъд як сол пас дарак ёфтам. Як демш ки указ президент буд то 15 сентябр регистрация мисоли чӣ кунам мекард, разилита накунем. Мара чӣ кадан? Гирифтан қасиданам, ман гуфтам ки указ президент мисол ман ҳақ дорам ки бигардам. Регистрация доштам, яки проверь накарда будам охир. Барои ки мисол ман метавонам кубай бигардам. Гуфтам биё мерем сард метем. Баъд бурданам 5500 штраф мекардам. Манам аз вақти спордам ҳамара чӣ кардам? Тавашаккин растам, мара мегӯям ки чӣ запрет езди. Дигар як қоғаз банавӣ. Бурданам оз мехонамш. Главный управление министра внутренних дел
ҳамин чира чӣ кадан Части чанд кати мондаанд? Части чанд кати мондаанд? ҳозир хомӯш. Пункту 4 статья 26. Пункт 4.26 кати кай мондагиянд? Сиякында. Не сиякин дина. Дирӯз мондаанд? Мадина бояд тамчат мекардам ку димо пас барам сабдам биё. Пони ҳама хадам бепасред мекардам ака. Мисол брак кадистан зан дорам. Ба нагуфте ки мисол ман зан дорам, брак дорам, чӣ ба хеле карда? Ҳамон вақте ки ту иштироф карда будам патент доштӣ? Ман патент доштам, ҳамара мисол семоҳа чӣ кардам, регистратсия кардам. Брак чӣ? Намедонам ки мара барои чӣ регистратсия додан. Не, гӯш кун. Брак чӣ, брак? Брак иш не, ҳамон чи аст ва нашуд иш. Ман ака бовар кунӣ ё накунӣ байрон шидам, баъди кораш намедонам. Шоки состояние, дигар нотификатсион чикам. Ман уже навистам намин чира уведомлениера это қоғоз бод, ман уже навистуш, хуб ман намедонам саводи чикор кистам. Баъд чикад гуфти ира мисол мо чӣ кардем, ман барафи дигаришта CV-як мондам, бояд ам феминистин ном фамилияи хабла хати серия паспортам. Дигар ман худ шуморо заставид ки сину қоғоз рестиятешин гирифт ва ҷогат кардидем. Дигар ман дайро мекардам. Ва худшон гирифта тура запрет мондагиянд, дар ҳамон ҷош мондагиянд, значит, ба фикрам ки ҳо барои ман ҳамин хапан дара мебинам документон сӯзан ягон чи неба зада мебинам ком ҷошда. Барои ҳамин гуфтам чӣ кор кунам акаҷон? Даводави зиёд дорад запрет ҷура. Ман дар Питер зиндагӣ мекунам, иҷа ба чи мо городу Москве кадагия принято решение на он разрешение въезда в Российскую Федерацию. Ман ман дар Питер муком. Ира Москва. Брак кая? Сентябрда мегум. Моҳи майда 1 сол мешавад. Охири майда. Ана штраф дигар мекардагим, баъди ЗАГС кадам штраф. Ҷура даводав мекунед, кадом райони Москва мондаакта? Районш нестаю, ман мехонам ҷара. Хайчи. Отношение у вас УВД по ЮАУ Хаишкажница, Россия по городу Москве принято решение о неразрешении въезда в Российскую Федерацию в соответствии с пунктом 4 статья 26 Федеральный закон от 15, от мисоли 1996. Фаҳмон. Ҷура хай ман бо зангут мезанам, ҷура ин даводав дорад. Бо хай суҳбат мекунем. Як чиз дигар. Ман юрист чӣ кунам? Ман 60,000 гуфтестам. Шумо чӣ мегӯед ҳамишам бигирам? Не, охи юрист дар онҷа чӣ кор карда метавонад, бародар? Ӯ юрист дар Москва дар кор айда, ту дар онҷа дар кор нест, онҷа иш кор карда наметавонад. Дистансионӣ мекунем мегӯяд. 55,000 мегӯяд 60,000. Чӣ кор мекунад дар онҷа? Ҳамин юристи охи Москва мебиёяд суд шава, агар ҳар боре ки суд мешавад, чӣ мешавад, Москва мебиёяд? Дурӯғ мегӯянд охи. Дурӯғ мегӯянд? Дистансионӣ намешавад ака? Не, дистансионӣ аввал равон мекунӣ, 99% отказ мебиёяд. Ай Москва. Иҷа мисол ҳама ҳуҷҷатҳоятро ҷамъ кардан дар кор, ҳам электронӣ, ҳам почта катӣ ба ҳамон МВД муроҷиат мекунӣ, Главное управление по Москве, ва ва ё дида мебароянд. Ҷавоби вай ки шуд, баъд дальше даводав кунӣ мешавад. Охи не, ҳозирашта гӯш кун, даъне ки ман тира занг мезанам, ҳоле суҳбат мекунем, омадани ту ҳозирашта лозим нест. Омадани ту ҳозирашта лозим нест. Ба ҳамон айҷод ҳам кора даводав карда мешавад. Дальше хабар мебинем. Хай, иншалло имрӯзаи пагаи зангут мезанам. Майли, худо истон. Алло. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Савол доштем мо. Бошад. Хоса ами моҳи апрелда миграцион кама буч мешава. Не, уже буч дага мада буч дага патентум то 7 апрел, то 7 апрел.
Амира دیگه پاتین مناس پردیم رجیستراسیا کردم. حالا ما یک فکر داریم خلاصا زاکس باید کنیم. اما چیزی ما تمام شده گه کومشه که ما باید پریسکات کنیم گرانتر درمو درمادان دا رابطه نگونم گوشت کنیم درمو زاکس کنیم ایروپی دستپرم. کجا میسپری؟ انا دختر دیگه شهر خدمت پیتر میگم که مسکو دا اگر سپری مسکو دا چیه؟ проверка намешава. Мешава не ам Москва у қадар аҳамият наметиҳо. Агар гапи мана гирӣ агар хай бира биё патентам кун, патенкати гард, патенкати мисол ягон баҳона карда штрафот накунанд. Мери мебиёӣ, аввал закса кун ҳозида закса кун. Фаҳмидӣ? Закса я мухбат меша. Чӣ мекунам? Ози кантар вақт мерава, бо мери уҷа я мухбат. Регистрация то кая? Registratsiya ma hol nakardagiyama tamom shudagi ine ki to 30 короче to 30 aprel mekunam original хай то 30 апрел кун бара биё патентам кунӣ хубтар буд, барои чӣ ки я ред педа меғалте ба давода карда мегарде дига ба ҳамун меҳнатотон ҳайф мешавад. як ҷои корда ё маҷбурут мекунанд ягон чия пуш мегӯянд ё маҷбур мекунанд ки кор кардаиста буд имзо баъд дига ту ав медонӣ ку ай дастшон канда намешӣ. агар хай фаҳмо ира ҳатман ам хад мекунем хай мерем авоз омадан патент мекунем да питеру мешава ки ҳар ду москва равем да москва регистратсия кунем спорим мақсад документон маълум бояд спорим эвпи да спорим ҳар кас бо қонуни худаш рава як файрод кана бо биёи москва хулоса не аку москва файрод намекунад рвп меспури аммо рвп мери мегирӣ тамом баъд нигоҳ кун ки ба рвп ки гирифтӣ фақат ту бояд ки дар москва кор кунӣ на ин ки дар дига ҷо то внж гирифтана хад ам москва агар не регистратсия исус мекунам мебиём питер дар ҷа гаштан мегирам кай қабидан мегум ма гости омадагӣ бояд ки 7 рӯз гузаштагӣ набошад дар дасташ я билет дошта бошӣ ки мисол ту гости омадагӣ на сандали 7 рӯз ме ҳақ дорӣ ки дар дига ҷо гардӣ. агар патент кунӣ дар питер патент кунӣ регистратсия дар москва боша агар охи ишамтун туғрӣ намегирад бояд ки ҷое ки регионе ки ту рвп мекунӣ бояд ки дар ҳамон ҷо ту буду бошт кунӣ. хай хали мекунам акар вақтова ина бачае ки рейс мебиёям ку ай москва такси мезанам ҳар ҳафта мерам ай ҳавои ячеки мегирам ки нама иафтомадам шам хе гузаштам ин вақт мешава хали аниқ нест ане ки проверка намебиёнанд дар москва ё ки не москва да проверка ман нашунавидам ки ягон бор москва проверка кунад дига ҷо бисёр хеле проверка мекунад. майли худо иззат кунад. проверко сар нашуда тест куна як занг гире як рвп кунед 3 моҳ пас бо ҷудоям шава ҳеҷ гап не рвп 8 моҳ пас ба внж меспуре внж баъди 4 моҳи дига мегире внж ки гирифтед внж ам қариб ки мисоли паспорт аст як прописка мемонеду мегарде ба ҳазур. алло салому алайкум. ва алайкум ассалом. ташаккур. масъала қадизантон задем ака бошад як 7 нафар дар як фирма дар кор мекардем ака мақсад фирма электрик кор мекардем фирма бигем ки маҳкам шид харисумон мондагӣ масъалаи маблағ гирифтанаш роҳҳои осон шаед мегуфтен ака ягон доказательство доред? трудовой договор ҳама официальный ака ҳама официальный бошад рост ҳамин прокуратура раве ҳамун ҷошта мегӯянд ки чӣ бояд нависта партоед абразецоша метиҳанд дар ҷош ҳамун абразец кати менависед фақат номи фирмаю номи худтона менависед як бор прокурорская проверка ки шуд дига давида карда метиҳад пултона
акаҷон? прокуратурае ки ҳамун ҷое ки кор карда ҳамунҷа мере. Москва, Да. район Люблино. Райони Люблино ҳамунҷа дар прокуратура межрайонная прокуратура Люблино ҳаст. Занед мебурад. Ҳозир ман прямой эфир кардаистам, дар пас аз 16 минут ҳамин гапа гуфтам, если что дар ҳаётатон набиёяд, ҳамин дароед ҳамина гӯш кунед аз нав. Масалан дидесем дака тамошо кардесем, масалан як кормуния ахташ намихта яди ному қатӣ гуфтем наёфтем тун. Ҳамин гуфтам акаҷон я пурсем масалан шумо маълумот. Хеле ҳеҷ надорад бародарҷон, прокуратура равед, межрайонная прокуратура Люблино занед, адресош мебуред. Масалан хеле ягон дигар ҳам наметавонам барои ҳама патент регистратсия ҳама сад. Не, ва прокуратура дар ин коро кор надорад. Трудовой договор дошта бошед тамом. Ҳамин ҳам менависед, да, объяснение ти не менависед ки мисол мы работали больше указанных этих. Гуфта менависед? Сегодня не оплачивают наши зарплаты. Гуфта нависед, тамом. Зинда бошен ака. Обод бошед. Ай бо ягон чизо шиди шоло ба ҳамто занатон медаҳам акаҷон. Бошад. Майли. Раҳмат калон акаҷон. Худоҳофиз. ӯ бародар касе занг зада истодагӣ буд, охираш 11 мебарорам гуфте куште. 07 буд аст охираш. ҳаштоду 11 ҳам. дӯстон занг занед, нанависед, занг фақат. алло, лабай. Салом алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Саломатист чиқар ака? Ташаккур. Акам я савол дорам. Хоб. Ҳамин нашуд Европа рафтан чиқар аз яка вазият? Фақат ҳамун чихел кор дар Англия ман як видео дорам, ҳамуна бинед тамошо кунед. Дута видео дар бораи ҳамин Англия навистагӣ, ҳамаша гуфтагианд ҳамҷа бачаҳо. ҳамҷа дароед тамошо кунед. Моҳи май сезон сар мешавад, аз ҳозир уже набор рафта истодааст. Баъд ака динави мисол ҳамин аграрчат мегӯянд маҳкам накунӣ. Граница маҳкам буда нашдин, дар шумо дахл надорад охи. Туркиё меред. Не, программа анкетаро пур мекунӣ ку аграрчат чи? Нависа ҳеҷ кор намекунам, маҳкам нест, ҳозир пур карда истодам. Ба ҳамин студентский справка дар кора ё медицинский справка карда мешавад? Ягон чи дар кор не. Ҳамунҷа вақте ки шумо қабул мекунанд мегӯянд ки чӣ биёр. Чӣ? Баъд мегӯянд худшон охи чӣ дар кора. Толкан анкетаро пур кардан дар кора? Анкетаро пур мекунед, анкетае ки гузаштед, тамом бале. Бас чира Москва мегирӣ? Якатеринбург маҳкамае? ва ё худшон мегӯянд дар куҷо гирифтан дар кор. Туркиё ҳаст, Қазоқистон аст, Узбекистон аст. Фаҳмидам ака. Боиноми ака боз як компания дига мегӯянд Москвада ҳамин хишон мекунанд, через роид мекунанд. Ёш рост ака? Ман ҳамин компанияҳода бовар надорам бародар. Ман шакар раҳмат кардам ака. Майли, худоҳафиз. Қобилҷон Бобоев занг занед, чӣ кор намекунад? Занг занед, ҳозир кор мекунад. Патент гузашт.
вақтовар Қазоқистон кушода шуд, пересекать граница мешуда бошад. Не, бародар, роҳи заминӣ маҳкам аст. Алло. Ва алайкум ассалом. Ташаккур. Камеч пурсен табин документот тамом шо, агар мо Тоҷикистон норем боиси нав карда мешаванд, чире штраф чире ягон чи? Не, штраф намекунанд. То наёбад, шумо бояд ки рафта биёед. Намешаванд патент тамом мешавад. Тоҷикистон не, ягон ҷойи дигар рафта биёед. Бо чӣ меган штраф меган бари тамом шудан мекунанд? Охи ана нигоҳ кунед, ки гуфт ҳамин ҳолат ки ягон кас гирифт. Меган 10,000 штраф мекунанд, мега эсен нав бу мекунӣ чи? Не, ҳамин ҳолат ки ки гирифт. Намедонам охи мо ҳеҷ кана гуфтад. Вая барои медонед кай мегӯям, вақте ки шумо дар муддати 30 рӯз намеспуред ба патент, баъд 10,000 штраф мекунанд, баъд ҳуҷҷатотонро мегиранд. Ба меши кард охи, ё намешавад? шумо гапи мана нафаҳмидед. Барои шумо карданатон, қонуни карданатон шумо бояд ки убури сарҳад кунед, пересекат карда биёед. Тоҷикистоне любой ҷо рафта метавонед. ғайри Тоҷикистону Беларус, куҷое ки кисатон хеле метавонед қувват дорад, ғайри Беларусия любой ҷо рафта метавонед. бародаро, ҳамн пересечени границы рави Тоҷикистон, иншаалло ҳавои форам ҳозир, бӯи ватан, бисёр ҷойи хуб, рамазона мегузаронед, иншаалло як аҳлу байта мебинед, як ифтор мекунед, як хештабора мебинед, мебиёед охи. Орёнаҷот Бахтовар самон дар WhatsApp видео равон карда будам. Ҳамун як шарҳ медодед дар бораи переоформлени патент гузашти сарҳад. Ман намедонам бародарҷон, шумо кадом телефон кате шумо равон кардагиед, ман надидам. Ман ин WhatsApp-а кушода хонда намешунавам, ганда бисёр саволу ҷавоб мебиёяд. Оқобилҷон Бобоев, марҳамат, занг занед. Ҳозир шумо дар инҷа нависта истодаед, занг занед. Ман дар пахши мустақим ба суолҳои шумо иншаалло ки ҷавоб медиҳам. алло. ва алайкум ассалом. худованд қабул кунад рӯзои намозҳои моро. атаҷон як чи апаста мумкин аст бошад. ман имрӯз дар наичи вид документомо падават кардам, ҳамун бари офиси шумо дам. бари офиси мода? як юрист хати договор кен, документомо полный гирифт, ахсар договор хати гуфт ки сразу вид мегирӣ, мисол тахрова ягон ҷо намеравӣ, гуфт мақсад ҳамаи шамо мекунем, сразу вид мегирӣ гуфт. ҳамин рост боша? пула гирифт? пула нагирифт, фақат договор карда ки ну фамилия ноб алишкаги пешинама гирифта, нависон анкета ҳамара ду мақсадам НВД ҳамаи чиёша мегирем тайёр мекунам гуфт. вақти ман месупорам, баъд пула битеву договор кард, договорра додак дистидав 5,000 платит кардам, 5,000 платит кард. ахири мода ахиришта ба 35,000 дига платит мекунед, мо ҷуда мекунем гуфт. бародарҷон, а баҳри 5,000 бурою дига ба зангҳо ҷавоб наде. фаҳмидӣ? дига ҷавоб накунам. анакон ҳамун договоре ки дар даст дорӣ, ту як бор хон канӣ, дар ҳамунҷо дар бораи ягон РВП ё ВНЖ калимае нависта шудааст ё не? ман медонам охир, ман шумона ҳар бор мегӯм бо мегарде бо ҳамун кор мекунед. бародар, агар хеле РВП ВНЖ ба 35,000 ранги карточка даромада харида мешуд ку аз ягон мағоза, ҳамаи тоҷико ин вақт ҳозир РВП ё ВНЖ доштанд. ҳамин хеб нигоҳ кунед, ҳамин 10 одаме ки маро ҳозир нигоҳ дорад. охи худованд ақла барои шумо чӣ додааст? охи ҳамин дар як сол шумо 100,000 барои патент сарф мекунед.
100,000 регистрация фалон бесмадон 100,000 сарф мекунед. Шояд ки бисёр ҳам кунед. пересикат мекунед, регистрация мекунед, патент месупуред, пули патент ҳар моҳ месупуред. уже худаш 60,000 70,000 чиста барои пулаш. агар ба ихелин юристое ки мисол шумона истифода мебаранд, агар ҳамонҳо карда метонистанд, одамо 30,000 40,000 не 500,000 медоданд ки амун венже гиранд. 500,000 медоданд. шумона ахмақ мекунад. ҳоле шумона ахмақ мекунад, бо телефон мекунед ки шумоя угражат мекунад. телефон кара мегӯяд ки ман тия суд ба метиам, ман тия мегирам, фалон мекунам, бесмадон мекунам. як гала гап мезанад. ҳамин хеле ки ҳоли ҳамхеле яке худо накарда ҳамхеле ки шуд, дига ҳамин ҳақорат тею партои телефона тамом. дига чорни список дамонад, дига вай телефонам карда наметонад тона. ҳатто ҳамун ҳолатҳое шудагӣ буданд ки я ваши данные передал в отдел депортации. Я товба кардам, отдел депортация вообще хеле отдел не существует. барои чӣ ки ҳамун 35,000 аз шумо гирам гуфта. Да ҳамун договор агар бинед, агар договор ба навистагӣ ки ҳамунҷа ба мо мисол письмо мекунем ба лопатари тафалалала, як чия менависад, мепартод, отказ мегӯяд, тамом мега ки ҳамин 35,000 гирифтем, мо кор кардем ҳамин 35,000. конечно дурӯғ аст. дурӯғи маҳз аст. дурӯғи дурӯғ аст. ҳамун список услуг нависагӣ, ҳар хел гуфта менависам, перечень услуг, список услуг, дар пушташ хонед, дар онҷа нависед ки дар гуҷош дар бораи РВП ё ВНЖ гап навистагӣ аст. ин як дуюмаш ин ки охир беасос ба шумо ягон кас на РВП метиҳад, на ВНЖ метиҳад. сеюмаш ин ки РВП, ВНЖ ин картошка нест. мардум картошка нест. РВП ё ВНЖ ин ҳуҷҷат ҳаст. мардум 500,000 миллион рубл кати мегиранд, шумо бошад ҳамин 30-40,000 фикр мекунед ки ҳам хеле гирифта мешавад. натарси бо натарси телефон кунанд, ягон смс кунанд, угражат кунанд, ҳақорате парто тамом. агар бисёр тарси, агар гӯ ки ман Тоҷикистон рафтам, тамом карочи, у меня в роминге. мо суда метем, фалон метем, бесмадон, ман гӯ ки те, ман дига Москва намерам. майли. чӣ кор кунану ҳамин пулашон нагиранд. ҳамин 5,000 бояд ки гиранд ҳамино. 5,000 просто гирифтагӣ. олё телефон карда бо угражат мекунанд ки ту 35,000 дига оварда доданд, лозим аст. бародарҷоно, ташаккури зиёд барои диққататон. худо насиб карда бошад боз рӯзи душанбе мо алоқа мешавем. дар ҳаққи ман, дар ҳаққи устоди Иzzатамон дуогӯ бошед. ози таробеҳи мо сар мешавад соати 9. мон то мерам ки уже соат 9 мешавад. худо насиб карда бошад рӯзи душанбе пас аз соати 8 худо хоҳад бо пахши мустақим мебароям. паноҳтон ба худо.